баъди тоза кардани мавзеъҳои тармафаро ва тахту ҳамвор кардани роҳҳои мошингар шурӯъ аз километри 24-ум то манбаи ангишт ки аз сатҳи бар дар баландии зиёда аз 4000 метр ҷойгир мебошад, коргарон бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ ба истеҳсоли ангишт шурӯъ карданд. соли равон бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда коргарони ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти камароб нақша доранд ки зиёда аз 61 000 тонна ангишти хушсифат истеҳсол кунанд то корхонаҳои саноатӣ, муассисаҳои маърифу тандурустӣ, фарҳанг, аҳолӣ ва дигар бахшҳои хоҷагии халқи минтақа, инчунин дигар шаҳру ноҳияҳои кишварамон бо сӯзишворӣ таъмин карда шавад. имсол истихроҷи ангиштро коргарони ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти камароб аз 26 август шурӯъ карданд. нақшаи имсолаи корхона тибқи нақшадурнамои вазорати саноати технологияи нави ҷумҳурии тоҷикистон 61 000 тоннаро дар бар мегирад. то имрӯз корхона зиёда аз 23 000 тонна ангишт истихроҷ карда то килиманҷоро кашонда оварданд. масофаи роҳи мошингар аз маркази маъмурии ноҳияи Раш шаҳраки ғарб то манбаи истихроҷи ангишт қариб 100 километрро ташкил намуда, фаъолияти корхона асосан мавсимӣ мебошад. ин аст ки бо мусоид омадани боду ҳаво коргарон метавонанд истеҳсоли ангиштро боз ҳам афзун намоянд, зеро талабот ба ин намуди сӯзишворӣ хеле ҳам зиёд аст. ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти камароб дар оянда нақша дорад дар партави ҳадафҳои пешҳои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саноатикунонӣ бо суръати кишвар истеҳсоли ангиштро зиёд намуда, корхонаҳои саноатӣ, муассисаҳои бюҷетӣ ва аҳолиро бо ангушти хусусият таъмин намояд. аз ҷумла соли гузашта коргарони ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти камароб 60 000 тонна ангишти хушсифат истихроҷ намуда, корхонаҳои саноатӣ ва хоҷагии халқи мамлакатро бо сӯзишворӣ таъмин карданд. дар ин корхонаи саноатӣ 84 нафар кормандони соҳавӣ бо ҷалби даҳо адад техникаҳои гуногун тамға дар ду баст кор карда истоданд. барои коргарон роҳбарияти корхона тамоми шароитҳои кориву истироҳатӣ ва табобатиро фароҳам овардааст то онҳо техникаи бехатарӣ ва дигар қоидаҳои амалкунандаи корхонаи саноатиро риоя намуда, натиҷаи корро боз ҳам беҳтару хубтар намоянд. роҳбарияти ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишти камароб дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 бо муассисаҳои бюҷети ноҳияи Раш ва дигар ноҳияҳои минтақа шартнома баста, тибқи талабот ин муассисаҳо бо ангишти хушсифат таъмин карда мешавад.